20 ноябр дар қасри миллат асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, раиси палатаи қонунбарори Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, ҷумҳурии Ӯзбекистон Нуриддин Исмоиловро, ки бо сафари расмӣ ба Тоҷикистон ташриф овардааст, ба ҳузур пазируфтанд. дар ҷараёни мулоқот масоили ҳамкории ду кишвар аз ҷумла рушди муносибатҳои байни парлумонӣ баррасӣ карда шуд. Президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон меҳмони воломақомро ба Тоҷикистон хайрамақдам гуфта, бо итминон иброз доштанд, ки натиҷаҳои ин сафар ва мулоқоту музокирот омили муҳим барои рушди муносибатҳои шарикии Тоҷикистону Ӯзбекистон мегардад. дар оғози суҳбат раиси палатаи қонунбарори Маҷлиси олии ҷумҳурии Ӯзбекистон Нуриддин Исмоилов сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро бо ба истифода додани агрегати якуми нерӯгоҳи барқи оби Роғун табрику таҳният намуда изҳор дошт, ки ман аз ба истифодадиҳии муваффақонаи ин иншооти азим ба ваҷ омадам. ин рӯйдоди муҳим дар таърихи навини Тоҷикистон абадӣ боқӣ мемонад ва татбиқи лоиҳаи мазкур на танҳо барои мардуми Тоҷикистон, балки барои мардумони тамоми минтақаи Осиёи Марказӣ аҳамияти байналмилалӣ дорад. ин лоиҳаи беназир маҳз бо шарофати шумо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон азму иродаи қавӣ ва сиёсати дурбинонаатон амалӣ гардид. дар мулоқот таъкид гардид, ки муносибатҳои мо ба сатҳи нави шарикии стратегӣ баромад ва барои ноил гардидан ба ин сафари давлатии президенти ҷумҳурии Ӯзбекистон муҳтарам Шавкат Мирзиёев такони ҷиддӣ бахшид. ҷонибҳо ҳавасмандии худро барои таҳкими робитаҳои байнипарлумонӣ аз ҷумла ҷонб кардани фаъолияти гурӯҳи дӯстии байнипарлумонӣ ва табодули таҷриба дар самти қонунгузорӣ иброз доштанд. таъмиқи ҳамкорӣ дар бахшҳои ояндадори тиҷоративу иқтисодӣ, нақлиётиву транзитӣ, афзоиши гардиши мол, татбиқи амалии санадҳои муҳими зимни сафарҳои давлатии сарони давлатҳо ба имзо расида, рафтуомади бераводид, ифтитоҳи нуқтаҳои назоратӣ, кушодани хатсайрҳои ҳавоӣ, роҳҳои оҳану мошингард, ҳамкории фарҳангиву гуманитариро муҳим шуморида, онро воситаи асосӣ ба ҳамоии мардумони дӯсти тоҷику ӯзбек маънидод кардам. зимни баррасии масъалаҳои амниятӣ, таъмини амну субот дар минтақа, муборизаи муштарак бар зидди терроризм, экстремизм, гардиши ғайриқонунии маводи нашоовар ва дигар шаклҳои ҷинояткории трансмиллӣ аз самтҳои афзалиятноку барои мардумон судманд зарур шуморда шуд. дар мулоқот ҳамчунин дигар масъалаҳои мавриди таваҷҷӯҳи ҷонибҳо баррасӣ гардид.